Assalomu alaykum do'stoni aziz. Ya masala olimpiada ki barış seviye gibi hasta halışmakla. Дай масала мега ки ABC положительный ададои мусбат мебошанд ва ин баробарро қаноат мекунанд. Бояд ки қимати калонтарини ин ифодаро ёбем. Якум чиз дӯстони азиз, ман якум чиз барои қимати калонтарин хурдтарин ёфтана барои шуморо мегӯям ки вақте ки мо якта ифода дошта бошем, агар ду ифода дошта бошем баробар бошанд бо баробари ягон адад, дигар хел мешавад. Вақте ки як ифода баробари ягон адад дошта бошем ва қимати максималӣ ёки минималии ифодаи дигарро ёбем, мага ҳама вақт қимати максималӣ минималӣ дар вақти баробария. Мақсад кай ҳамаи ҳами аъзоҳо ба якдигар баробаранд. И аъзо баробари аъзо баробари аъзо. Биёем мебинем вақте ки як ҷамъи а баробар ба як, яъне ки а баробар ба 2, яъне ки а баробари б баробари с бошад, ҳамашон баробари 2 бошад, қимати калонтарини ҳамин ифода дар ҳамин қиматҳои ABC баробари 2 биданад. 2 тақсими 6 зарби 3. ҷавоб 1. дӯстони азиз, ҷавоби қимати калонтарин хурдтарин ёфтан проблема нест. ҳамадар қисми осонтарини ҳамин масъала. Ин ки исбот кардан дар кор ки аида адади калонтарин нест. Барои исбот бояд ки мо нобаробариёро истифода барем. Биён якум кори мекунем, ишора мекунем ба x як ҷамъи a-ра, ба y як тақсими як ҷамъи b-ра, ба z як тақсими як ҷамъи c-ра. Ҳамаш симметричныянд. a-ра медонем ки чӣ мешавад? Як тақсими x тарҳи як баробар ба 1 минус x тақсими x. b-монам мамихел, c-монам мамихел. Бо мо медонем ки x ҷамъи y ҷамъи z мон якай ва бо мо медонем ки 1 тарҳи x тақсими x тақсими 2 ҷамъи 1 тарҳи x тақсими x дар квадрат. Ира ман сумма менависам. Суммаи ма иҷа маънош ҳаме ки аъзои диимон ҳами выражения мешава, ҳами ифода мешава дар ҷои x y. мо қимати калонтарин ҳамиро ёфтанем. Биён сода мекунем. Сумма мешава x 1 тарҳи x 2x квадрат ҷамъи 1 тарҳи dx ҷамъи x квадрат баробара ба минуси x квадрат ҷамъи x тақсими 3x квадрат тарҳи dx ҷамъи 1. дӯстони азиз, як бори дигар ҳамин сумма маънош ҳаме ки дигар аъзоҳо ҳамин хел мешавад. Чӣ кор мекунем? Якум коре ки мекунем, биён ихтисор кунем, ҳамина тақсим кунем. Яъне ки x квадрат ҷамъи x тақсими 3x квадрат тарҳи dx ҷамъи 1 кунем, чӣ мешавад? Минус 1 тақсими 3 мерасад. То есть минус x квадрат ҷамъи 2 тақсими x тарҳи 1 тақсими 3. Яъне ки x тақсими 3 ҷамъи 1 тақсими 3. Вақте ки мо ихтисор кардем, мо минус 1 тақсими 3 ҳосил мекунем бо x тақсими 3 ҷамъи 1 тақсими 3 тақсими ҳамин ифодамон 3x квадрат
стари x ҷамъи 1. дӯстои азиз, вақте ки барои y ҳамин корро мекунем, барои z ҳам ҳамин корро мекунем, мо айҷа ҳосил мекунем минус 1 тақсими 3 зарби 3 ва ҷамъи 1 тақсими 3 зарби суммаи суммаи x ҷамъи 1 тақсими 3 кард 3 на x квадрат тарҳи 6x ҷамъи 3. ай баробар шид минус 3 ҷамъи суммаи x ҷамъи 1. об махраҷа мо метавонем чӣ нависем? 3x тарҳи 1 квадрат ҷамъи 2. акун нигоҳ кунед. ва баробарии мо вақти x ҷамъи y ҷамъи z баробари 1 баробари мо вақтиде ки x y z баробари 1 тақсими 3 бошанд. вақте ки x 1 тақсими 3 бошад, ин 0 мешавад. яъне ки ифодаи мо ҳама вақт калони баробари 0 аст. вақте ки 3x квадрат 3x тарҳи 1 дар квадрат ҷамъи 2 калони баробари 2 бошад, 1 тақсими ҳамин чиз хурди баробари 2 аст. айҷа мо бармеорем, айҷа мо мефаҳмем ки бахшиш дӯстон, айҷада минус 3 тақсими 3 ро ман фаромӯш кардам. яъне ки минус 1 ҷамъи 1 тақсими x ҷамъи 1 тақсими 2. биён айта нависемш. айҷа буромад ки минус 1 ҷамъи суммаи x ҷамъи 1 тақсими 2. фаҳмо барои чӣ? Барои ки ин чиз калони баробари 2 аст. 1 тақсими 3x тарҳи 1 квадрат ҷамъи 2 мон хурди баробари 1 тақсими 2 мешавад. айчиса суда мекунам. акнун дӯстони азиз, и баробар ба минус 1 ҷамъи x ҷамъи y ҷамъи z ҷамъи 1 ҷамъи 1 ҷамъи 1 ҷамъи 3 тақсими 2. барои чӣ? барое ки мо гуфтесем ҳамин сумма маъноиро дорад ки мо ҳар як x y z симметрич не, барои ҳар як қимати x y z ҳамин корро мекунем. ҳамаша ҷамъ кунем, агар ира медонем 1 ҷамъи 3 4 тақсими 2 бо яки дигар қатъи тарҳи 1 баробари 1. айҷа ҷавоб бармеояд ки қимати максималии ҳама ифодаи мо 1 аст. исбот шуд. ташаккур барои диққататон. ягон savol дошта бошед, метавонед пурсед.